аксияи навбати тамошобинони азиз дар мағозаи Тоҷи Нисо. Марҳамат, нигоҳ кунед ҳами қадар курпачовориҳои хушро вардаган. Бинед чӣ фасонакане комплекти ҳами 2500 мешава, лекин ҳози аксия рафтестай дар мағозаи Тоҷи Нисо 1700 сомон. Мана марҳамат 1700 сомон. Беҳадам хушрӯа, нигоҳ кунед. Фасонай ҳамаш гулои новинка духтаро навор доштаем. ҳозир боша бо ҳамаш новинка омадагиай хостум як бори дигар навор гирифта аз мағозаи Тоҷи Нисо шумо данамхе новинкора нишонтим. Хушрӯана аҷоибот, аҷоиб дар ҳақиқат ҳам фасон. ира бинен вайш вишифкашку беҳад хушрӯа духтарако моделуша бинен. амира номша чӣ меган? Королевский вишифка дора 1700 сомон комплекти 4 курпачаву 4 болишташ 1700 сомон бе пахта. дӯстони азиз ҳами бе пахта 2200 мефурӯхтанд. ҳози аксия кардаган нархоша 1700 сомон кардаган. бинен чӣ хушрӯ. духчон профессионалния духчонда гарантия метиҳанд. аз таракшам мағзиёшам ҳамаш қимати сифатҳои беҳтарин кати истифода мебаранд. ин цветам хушрӯа духтаро нигоҳ кунен, бовар кунен, ҳамаш борошон фасон, ҳамаш новинка. каседа дар корай дарава как тайёр мекунанд, шумо да доставка мекунанд. агар шумо аз ҳамин модело пахтадор хоҳед, ҳамин пахтадораш чанд мешавад? пахтадор 3300. пахтадораш 3300 сомон меафта ки пахташам ё беҳад пахтаҳои сифати баланда истифода мебаранд. духтошона чӣ хеле гуфтум ку духтои хушрӯ доранд духтаро. ҳама таъриф мекунад дар бозор мағозаи Тоҷи Нисоро аз рӯи духчон, аз рӯи сифатчон. ина марамат барои арӯсако, барои хонатон ё метавонен интихоб кунен дар ва как духта шумода равон кунанд. бе пахта духтаги 1700 сомон аксия кати, пахтадоруш 3300 сомон. бозори Корвон, тарафи Пажарка, сеюм дарвоза, дасти чап. ҳамин сеюм дарвоза ки ворид гаштен, дасти чап плакатчон ҳастай мағозаи Тоҷи Нисо, магазин рақами 8. мана марамат биёен аз наздик бинен. инем хеле курпаҳои фасона, курпавориҳои хушрӯра бо нархҳои дастрас аз ин нуқтаи савдо харидорӣ кунен. омада наметонен, рақамо ҳаст, муроҷиат кунен, дарава как шумода доставка мекунанд. бори нав омадай духтарако як бора гира бинен. мағозаи Тоҷи Нисо омадем, фаҳмидем ки аксияи навбатишона сар додаган. як бор бинен чӣ хушрӯае. марҳамат ҳамаи цветош ҳастай. вишифкоша бинен фасон. ино 1500 будан, ҳози аксия рафтестай 1100 сомон кардаган. глянцевый материалш блеск дора. иқа хушрӯа. ира бинен охи паташ аҷоиботай духтарако расветкоашку беҳтарин. ина марҳамат вирсачишам ҳастай, дигар нусхаошам ҳастай. ина кадомеша мегирен нархошон боша блеск материала дестен худаш маълумай. кадомеша мегирен 1100 сомон комплекти духтагӣ тайёруш бе пахта. пахтадоруш чанд сум меафта ира? хушрӯи блескуш чанд? 2300. касе пахтадор мехоҳад, пахтадоруш 2300 сомон. духтагӣ тайёр пахтадор 2300 сомон. ана бе пахта боша 1100 сомон. барои арӯсако мегирен духтаро, мисол занҳои азиз, барои хонатон мегирен, барои савдо мегирен, ҳатман мағозаи Тоҷи Нисо омада як борак новинкаошона тамошо кунен. мана марҳамат глянцевиҳои фасон омадагиай вишифкада беҳад маъқултон мешавад. дизайнои навай. бозори Корвон, тарафи Пажарка, сеюм дарвоза, дасти чап плакатчон ҳастай духтаро. мағозаи Тоҷи Нисо, магазини рақами 8. мана бинен чӣ хушрӯчанд. хулоса беҳтаринай. баъд медонен инаи моделоям ино медонед 2500 2200 будан. ино аксия шидагиай ҳозир нархҳои инора 1700 сомон кардагана комплектда. комплект 1700 сомонай бе пахта. пахтадоруш 3300 сомон. мана иша ишда хушрӯай гило, иша ишда хушрӯ. шумо агар наворда хушрӯ надида бошед, рақамошон ҳаст, нависен, шона расмоша мепартоянд, дарава как доставкатон мекунанд. ира бинен хушрӯнава турецкиҳои оригиналаяна. ира бинен чӣ фасонакан хамилёнои оригинала бинен. як таша мегирен, инора шушта чанд сол истифода мебарен. дӯстони азиз, ҳатман мағозаи Тоҷи Нисо омада харидорӣ кунен. сатинои фасони оригинал аксия шидагиай ина 60 сомон буд духтарако. ҳози аксия шидагиай 45 сомон кардаган дар мағозаи Тоҷи Нисо. успед кунен ки тамом нашава. мана беҳад хушрӯ сербарана ино барошон
2.5 метрай баршун гилоша бинен чихе хушру ин на рангиш мерава на пад мегира хулас беҳад хушрувай сатинои ами оригинал марамат 60 сомон буд 45 сомон шудагай ина каседа дар корай рангоша нигоҳ кадестен духтарако чихе рангош фасонай каседа дар корай интихоб кунен дарав доставкатон мекунанд ё ки нависен мисол пура суруғара мефаҳмонанд биёен аз наздик тамошо кунанд бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза даян сеюм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап мағозаи тоҷинисо плакачон ҳастай мағозаи рақами 8 диден чихе хушрӯчанд барои матрас мегиранд барои матрас хушрӯвай баъд медонем духтарако курпача курпа матрас ҳамаи ҳамин чизоро тайёр мекунанд пахтадор духтагӣ тайёр доранд заказ қабул мекунанд ина каседа дар кораи тайёрак муроҷиат кунанд бо нархи дастрас бо сифати беҳтарин пешниҳодтон мекунанд ё чанд пулан ана ин 70 сомона матрасо простино 60 сомон шид мана марамат и хушрӯвояе ки чӣ намешидагиё марамат сифатҳои беҳтарин каседа дар кора ина бо биёен аз наздик бинен ина ешам қомада маъқул шид бинен инами чиай материалош ка хушрӯвай ина пилагиёра бинен ранги киртои қиматай ком халиай бовар кунен киртавориёи туркия ком халиай некем ина ранги ипекои туркия диден духтаро материалшам хичам 100 сомон шидан 100 сомон шидаган 120 будан 100 сомон шидаган марҳамат ина дар кортон боша интихоб кунен дар равакак доставкатон бикунан ира бинен и 6 фасон и 6 фасон моделакои беҳад хушрӯбори оригинал мехостаги одамо мекофтаги занҳо ина биёен мағозаи тоҷинисода ҳама намудаш ҳастай элон духтарако аз акция қафон намонед инами простинвориҳои 50 сомона акция рафтесай дар мағозаи тоҷинисо 35 сомон шида камуш мондагай успед кунен ки тамом нашава оз дига гулошам нишон метиҳам 35 сомон шидагай ҳам қахшурай ки шушта истифода мебарен мана марамат гулоша бинен ҳар хелаяй диден чанд намуд омадагай нархошон бошад 35 сомон бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза духтаро дасти чап мағозаи тоҷинисо плакачон ҳастай ба осонӣ пайдошон мекунанд мағозаи рақами 8 ира бинен гулоша бинен охи чихе хушрӯвай и 6 фасона и 6 фасон мана 35 сомон метраш барои ино чандан 2.5 метрай бараш нигоҳ кунанд чихе хушрӯчанд ярки фасон хушрӯ ин на пад мезана на рангш мерава хулас беҳад сифати олӣ дора марамат ина вирсатишам бинен чихе хушрӯчай иҷада интихоб бисёрай биёен аз наздик тамошо кунанд боварӣ дорум маъқултон мешава аллакай бори чандум шиди нуқтаи савдора ма шумода тавсия додастам духтаракое ки гирифтанд беҳад розиянд барое ки сифатшон хушрӯвай баъд нархаш арзон ина ай 50 сомон ай 55 сомон 35 сомон шидагай нархаш сатинои фасон духтарако акция шидагай нигоҳ кунед боз ҳам дар мағозаи тоҷинисо инам ё 65-60 сомон кам нестанд леки ози акция рафтестай 45 сомон 45 сомон кардаган гилоша бинен чихе хушрӯ оригинало арзоноям ҳастай духтаро лекин агар оригинал дар кор боша ки якта бигирену як сол систем як умр бара маравад аз инам ино бигирен ҳам қа хушрӯ ва ира бинен шушта истифода мебарен марҳамат беҳад сифати хуб дора арзон кардаган гилоша бинен чихе ярки фасонай 45 сомон барои простин курпача барои чизе ки сатинтон дар корай марҳамат мағозаи тоҷинисо биёен бурд мекунен аксияи калон сардодаган дар анамихе сатинои оригинал бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза дасти чап сеюм дарвоза дасти чап мағозаи тоҷинисо плакачон ҳастай магазини рақами 8 ба осонӣ пайдошон мекунанд тамошо бино ина намудошам аста диден гилои евростилам доранд марҳамат чӣ намуд метонанд омада аз наминҷа тамошо кунанд интихоб кунанд харидорӣ кунанд духтарако мана марҳамат беҳад фасонакан беҳад хушрӯвай диден арзоноям аст ина ё арзоноя на ина арзоно ина ё 20 сомон ай духтаро сатино леки оригинал хоҳен 65 ма ҳозир 45 сом шидагай аз акция истифода бурда ҳатман харидорӣ кунен омада наметонен нависен доставкатон мекунанд
Я намуд простинворитон тавсия метим духтаро гостиничный ҳами қахшрай глира бинен наварда наомадастай лекин аҷоиботай шушта чанд сол истифода мебарен таҳташ гул дорада ира бинен чихо хушручаане материалку аҷоиб роҳатай бовар кунен ино 120 сомон метрша мефурӯшанд ҳозир акция рафтаестай чанд мекардаген 100 сомон кардаген инаи розвиша нигоҳ кунен мана марамад иам айтарташам хеле гул дорад духтарако қа материал фасонай барошон чандай барошон дувнимай мана марамад гостиничный барои ними тез шуштанда ҳеҷ чӣ намешава бовар кунен хеле ёфтанаш беҳад қиндай ҳар ҷода нестай лекин мағозаи тоҷинисода ҳастай духтаро биёен марҳамат акция рафтаестай инаи полоскаша бинен инаи полоскаи намедонам наворда омадастай наомадастай полоска инаму чанд карден ана инамуд 70 сомон буд 60 сомон шудагиай иёям сер баранд духтарако иёям материалшда гап нест шушташда истифода мебарен ҳеҷ намешава бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза дасти чап мағозаи тоҷинисо вайшон ҳастай плакатшон ҳастай мағозаи рақами 8 ба осонӣ пайдошон мекунен гимази дар корай мисол простинвори сатин чизе ки дар корайтона ҳатман биёен ҳамаша бо нархи арзон аз ани нуқтаи савдо метавонед ки харидорӣ кунен инами турецки простинвориёро аллакай чанд бор шид ман шумода навор гирифтаестам духтарако ина марҳамат ами қашмондаи успет кунен ки дига ин нарх намеёбен дар мағозаи тоҷинисо акция рафтаестай турецкиҳои оригинале ки 55 сомон мефурӯхтанд ҳозир 35 сомон шудагия 35 сомон шудагия ҳам қахушроиро нигоҳ кунед глои детски ҳам ҳастай ина барои калоной ҳам ҳастай пастели билёда беҳтарин вариантай шушта истифода мебарен бинен чӣ хушручаан марамат сер баранд кас седа дар корай бинависен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза дасти чап тоҷинисо навистагиай плакатшон ҳастай мағозаи рақами 8 галош бисёрай духтарако агар наворда надида бошен нависен расмошам мепартоянд баъд иҷада нигоҳ куненда сатинои хушрӯ доранд простинвориҳои фасон доранд ҳамаи ҳаминода ҳозир акция рафтаестая чизе ки мегирен духтаро бо як бурак биёен муқоиса кунен чанд ҷора бинен да чихе иҷада як баробар қариб бисёр чизо арзон шудагиай мана диден ина амино чанд смеянд ина 130 сомон анамино ё медонед материалошон ранги ипекай лекин 100 сомон кардагиан аз 130 сомон метраш 100 сомон шудагиай як бурак биёен бо хутон бинен духтарако